ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои ноҳияи Шоҳмансур, болошаҳр гуфтагасай соҳибшон. Шаҳри Душанбе, райони Шоҳмансур, болошаҳр гуфтагасай соҳибшон. Ҷойша ки нафаҳмем, аз соҳибашон маълумот гирифта мепурсем. Хонаи дуошона хона ҳастае ки 6 сотиқ замин маҳсул дорад ки 5 дар хона кардагиай. Як так калидор, подвал, кухни, ҳоҷатхона, баня дар дуруни хона аст ки хона германский проект аст ки проектои нав дуруни хона катур кардагаса, сияш кардагаса, евромонтажам дорад. гирди хона полни ход маҳкам. хона бо ғишти пухта карди омода шуд ва гирдошон ихали бо бетон карди, арматур карди, мустаҳкам кардаги проектои германский мегад проектои хуб аста, нав аста дар Тоҷикистон. 185 квадрат мегад дуруни хонаҳо аста мегад, калон аста. дар дарунаш мегад ошхона, баня, кухни, ҳама чиз ранги секция кардагиян. боз мегад дар берунам када гирен. хона уже қариб як 90% омода аст ки бадор фақат дар треза ҳами хел коро мондага аст, шкатрош кардага аст. ай дарун фақат аз берун дар треза мечаспонен. нархи хонара 530,000 сомонӣ гуфтааст. бо муомила арзонам мешавад. ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% омода ва тавра обсветча мегад пастяни дорад. номерошон дар поини видео аст. кӯмек метавонед ки аз амин рақамошон бештар маълумот гирем. бо муомилаи хубам дорад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. баъдрон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар тарафҳои гардиши ёвон гуфтага аст. деҳаи Ҳасанобод мегад соҳибшон. ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши ёвон, деҳаи Ҳасанобод. 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёре ки як так калидор, баня, кухни, ошхона дорад. баняшам дурунд аст, як калидори дароз, 3 сотиқ замин, хонаи навсохта, гирди хона маҳкамай, обсветчам ҳастай. сроша мегад мефурӯшад бо нархи 155,000 сомонӣ. брадорон, бо арзонам мешавад, муомилаи хуб дорад. рақамҳои билайшон аст дар поини видео нависага аст. кор мекунам, метавонед ки аз амин рақамҳошон пора маълумотша гирем. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, замин, квартира, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан набошад, брадорон, ин шумо маълумотша, суратша, адресша, нарх набоша ҳамаша роя нависа дар ватсап имо. мо дар видео оянда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар ватсап имо чизе ки дорем подлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. квартираи фурӯшӣ аст. баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои райони Сино гуфтага аст соҳибуш. духонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад, 38 квадрати метр. духонага квартира райони Сино 4 этажда, 38 квадрати метр. ремонти замонавӣ кардага аст. ошхона, баня, кухни, термиз дорад. хона мегад бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. трезаҳои пластикии нав фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ. барадони азиз, бо арзонам мешавад. квартира мегад нав ремонт кардаги аст. меголи баъда ремонт карда ям кас зиндаги кардаги нест. мегад нав ай ремонт буромадаги мега соҳибуш. ба кадоми шумо ки маъқул аст, бо арзонам мекунем, мега омада аз пеш бинен, бо савдои хуб дорад. номерои мегафоншон дар поини навор навистага аст. марҳамат, метавонед ки дигар маълумоти пураша аз соҳиби квартира занг зада гирен. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, тарафи Регар, дар тарафҳои Пахтобод гуфтага аст, назди заправкаи Рабонида. ҳамин хел маълумот нависидан. Пахтобод назди заправкаи Рабонида. дигар ҷойша ки нафаҳмиден, аз рақамошон пурсида мегирен. хоб заминашон 3 сотиқ замин аст ки 2 дар хона кардаги аст ки 1 так калидор, ошхона, баня, кухни дорад.
یعنی که زمینشون میگه قریب 3.5 سوتیق میگه صاحبشون میگه خونه ها میگه درونشون کالون است که کخوری میگه در درونش سراشون میگه میفروشه با نرخ 200,000 سومونی برادران با ارزون میشود. گردی خونه محکم است، جای خوبه میگه اومده زندگی میکنه میگه تیار همش 100%. نرخ خونه 200,000 سومونی با معامله خوبم دارد و کدام شما که معقول باشد مرامت نایستگی است نمرهشون بیلین است میتونید از امی رقم دیگه معلوماتش گیرین. از شما خواهش که لایکتون نگذارین و سیلکای نواری ما رو در واتساپ ایمو چیزی که دارین سیلکاش پادیس کنین. کвартира фуруши навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар колхози россия гуфтага аст рӯпарӯи чойхонаи самарқанд. шаҳри душанбе колхози россия рӯпарӯи чойхонаи самарқанд гуфтага аст соҳибшон. якхонага квартира аст ки дар 7 ошина қарор дорад 35 квадрати метр. обсвед ҳаст, ошхона баня кухни дорад, хона бо ремонти замонавӣ таъмин. خونه میگد با همه چیز چورش میگد فروخته میشه در درون خونه، یعنی که مبل، کاندیشنر، ترمیس همش با همه چیز چورش میگه میفروشه. سراشنا با نرخ 300,000 سومونی. هفتم آشوینه دوست نشد لیفت یکو چی نگفتن خیلیش انی قدم میگیره. خیلی در خونه همه چی هست، قولی، پرده، تلویزیون، ترمیس، کاندیشنر، مبل همش هست. نرخ کوارتیره 300,000 سومونی است. با معامله میکنه میگد کدومی که میخره. номеро телефоншон навистага аст, метавонед аз ҳамин рақамҳошон пурра маълумотша гирен. агар шумо квартира хар бошед лайкора гузоред, навора подлиса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар территорияи маркази шаҳри рӯдакӣ гуфтага, яъне ки дар ҷоша аниқша нанависиян, яъне ки ноҳияи рӯдакӣ. заминашон 4 сотик замин аст ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ки якта веранд, подвал, ҳаммом дар дуруни хона аст. чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда, рӯи ҳавлии семент, обсвет дар дуруни хона ҳаст. гирди хона полни худ маҳкам, даруни хонаҳо мегад ремонт дорад барои зиндагӣ 100% мегад одомода ва тайёр. қолин палас ҳамаш ҳаст, нав хона нав ремонт кардаги аст. 4 сотик замин, 4 дар хона, веранд, подвал, яъне ки ҳаммом аделни ҳаст. бо нархи 260,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад муомилаи хубам ҳаст. кадом мега агар маълумоташа нафаҳмида боша барои харидан метавонед ки дар рақамҳошон 918 навистага аст, аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша гиред. агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат маълумотша рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи кушониёни шаҳри бохтар қарор дорад. пеши балнисаи ноҳияи кушониё дақа пеши стадион, пеши 5 этажа мешавад. доми нав аст ки доми 9 ошёна дар чорумаш қарор дорад. ҳозир ҳамаша ба шумо мефаҳмонем. духонага квартира аст ки дар чорум ошёна қарор дорад, 45 квадрати метр. обсвет мега гузарондагӣ аст, ошхона баня кухни. хона мегад як 90-95% уже омода аст, яъне ки дар сурат ҳамаш маълум аст. хона мегад бо ҳамаи талабгӯ, яъне ки ҷавобгӯ мебошад. мегад доми нав аст ки уже одамо уже гирифтасиян, яъне ки уже дар омода зиндагӣ доранд. бари балинсаи ноҳияи кушониён, лаби роҳи калон да мешавад, ҷойи беҳтарин. бо нархи 177,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо арзон муомилаи хубам доранд. буданд дӯстоне ки аз тарафҳои шаҳри бохтар ноҳияи кушониё намхали квартира сирохи доми нав ба шумо вариантҳои хуб аст ки такҷда магазин супермаркет дорад. марама дига маълумотша аз рақамошон гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдрон қарор дорад дар ноҳияи ҷинникул дар ноҳияи дӯстӣ мешавад. дӯстон азиз ки ноҳияи ҷинникул, ноҳияи дӯстӣ дар маркази ҳамин шаҳраш, ҳамин территория. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки якта аловхона, ошхона, баня, кухни дорад. дарахтои мевадиҳанда дар дуруни хона об ҳаст, гирдаш маҳкам, ҳамаш қоидавӣ мега, ҳуҷҷатошам 100%. 3 дар хона мега як баня дорад, мега ҳамаш таридор бо як калидори дарозам дорад. ҳамин як дона сурат дошта ҳамнира пешниҳод карда. кадомтон агар аз ноҳияи дӯстӣ ҷинникул хонахар бошем, бо хай қатишон гап зан бо дигар маълумотша мерем ки суратҳои навшо ба шумо мумкин равон кунанд. 8 сотиқ замин, 3 дар хона бо нархи
185,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Бо муомилаи хубам дорад. номерошон номери тисел аст. Кадоми шумо мехаред марамад тамос гиред. квартираи фурӯши навбатӣ аст бо адрон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат рӯпарӯи стадиони навда гуфтага аст соҳибшон. шаҳри ваҳдат дар маркази шаҳр рӯпарӯи стадиони навда қарор дорад. Якхонага квартира аст ки дар панҷум ошина қарор дорад. 49 квадрати метр. обсвет ҳаст. ошхона баня кухонӣ дорад. ремонти хона хуб аст барои зиндагӣ кардан, яъне ки мешавад. инам ремонт на безебай на зури зура, яъне ки ремонти хона созай. лаби роҳ мегӯяд мактаб, стадион, мағоза, масҷид наздик аст. ба дуни азиз бо хай дигар маълумотҳои пурраша мегирем. панҷум этажа 49 квадрати метр якхонага, яъне ки дурмуш калон аст ки духонагаам када метонем, яъне ки мумкин уже када бошад, яъне ки нагуфтиянд. нархи квартира 190,000 сомонӣ аст ки боз муомила ва савдои хубам дорад. сроша мегӯяд тоқа вариантҳои сум, яъне ки ба телефон мегӯяд дигар маълумоташа ба шумо мефаҳмонанд. рақамҳои мегафоншо нависага аст. марамат тамос гиред. аз шумо хоҳиш ки лайку бепула гузоред ва силкаи навори моро дар ватсапи мо подлиса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бо адрон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи булбул чашма гуфтага аст соҳибшон. шаҳри ҳисор яъне ки маҳаллаи ҷамоата, яъне ки булбул чашма гуфтага аст соҳибош. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як дар хонаи дароз кати духтага аст ки хона болош пӯшондагӣ, яъне ки фақат ами шкатур дар тиреза ами кор монда аст. як хонаи ранги калидор бори як хонаи меҳмонхонаи дароз духтагӣ тайёрай. гирди хона полни худ маҳкама дӯстони азиз ки яъне ки обсвечамаса мега шаҳри ҳисор деҳаи булбул чашма хайбо дигар маълумотша мегирем. бо нархи 50,000 сомонӣ гуфтида соҳибшон бо ягон сум муомила мекунанд. рақамҳо мегафоншо нависага аст. метавонед аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирен. 8 сотиқ замин як дар хона кардагӣ аст. хона коробка дигар ремонтша хитон мекунед. 50,000 сомонӣ номерошон мегафонай. лайкотона гузорен ва силкаи навори моро дар ватсапи мо гузорен. навора то охираш тамошо кунед. чӣ хонае ки мехарен дар комментари нависед. мо хонаҳои гуфтагишкун албатта ёфтем ҷудо карда пешкаштон мекунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст бо адрон қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар райони маҳаллаи фирдавсӣ гуфтага аст соҳибош. шаҳри хуҷанди бостонӣ яъне ки маҳаллаи фирдавсида қарор мега ҳамин соҳибшон. дигар маълумотша аз соҳибашон мега кадом метавонед ки аз территорияи хуҷанд квартира хар бошед. якхонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад. 24 квадрати метр. обсвет ҳаст. ошхона баня кухонӣ мебел. хона ремонтиш хуб аст бо ҳамаи шароитош. ремонти хона на зур на безеб, яъне ки средни барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. 24 квадрати метр мегӯяд. сеюм ошина бо нархи 180,000 сомонӣ. бо кадоме ки агар харидори аниқ бошад мега омада аз пеш бина маъқул кад бо арзонтар карда метия мега срочно сум наркудаем. рақамҳошон рақамҳои тисел аст. бадуни азиз метавонед ки аз ҳамин рақамҳошон пурра маълумотша гирем. лайкотона бозам агар такроша ба монем ва навора подлиса кунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст бо адрон қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар кӯчаи мирзо турсунзода гуфтага аст соҳибшон. ноҳияи ёвон кӯчаи мирзо турсунзода ҳамин хел маълумотша навистам. сехонага квартира аст ки дар чорум ошина қарор дорад. 68 квадрати метр. обсвет ҳаст. ошхона баня кухонӣ термис дорад. хона мегӯяд бо ҳама шароитҳои зиндагӣ, яъне ки муҳайё аст. ремонташ хуб аст. ҷои созай. кӯчаи мирзо турсунзода доми 4 мега 4б квартираи 27. срочно мега сум дар кора квартира фурӯшида монда бо нархи 215,000 сомонӣ бародарон бо муомилаи хубам дорад. ба кадом баъдоне ки аз ноҳияи ёвон ҳам квартира лозим аст. номерошон тисел аст. марама дигар маълумотҳои пурраша аз рақамҳошон гирен. агар шумо дар охали квартираҳои фурӯшӣ хона замин ягон мошин мағоза техника гов мол чизе ки барои фурӯхтан бошад инам хел сурат маълумотшо рекунем мо рекламада мегузорем. ин бо 12 хонаи фурӯшӣ мо то видеои оянда худо нигаҳбонтон.